расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимвазнин чемпион Алекс Перейра бо рекорди 12-2 зидди Довталаб Магомед Анкалаев бо рекорди 19-1 рӯзи 9 март дар турнири UFC 313. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук сеюм рақами рейтинг Ҷастин Гейҷи бо рекорди 25-5 зидди шашум рақами рейтинг Дэн Хукер бо рекорди 24-12 рӯзи 9 март дар турнири UFC 313. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. шаби гузашта пулҳои коркардаи ҷуфтҳои муҳорибаҳои асосии турнири UFC 311 маълум шуд. пулҳои коркардаи Ислам Махачев $3,642,000, ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ренато Майкано бошад $1,382,000, пулҳои коркардаи Мераб Дувалишвили $2,192,000, пулҳои коркардаи рақиби ӯ Умар Нурмагомедов бошад $1,132,000. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки ин маълумоти аниқ нест, чунки UFC пулҳои коркардаи ҷангварони худро нашр намекунанд. ин корро дигар сомонаҳои хориҷӣ аниқ карда тақрибан пулҳои коркардаи онҳоро нашр мекунанд. бояд гуфт ки Махачев бо ин ғалабаи худ нишон дод ки ӯ тамоман дар дигар сатҳ аст, чунки ӯ ягона чемпиони вазни сабук аст ки 4 маротиба камарбанди худро ҳимоя кардааст. ӯ ягона чемпиони вазни сабуке ҳаст ки дар 5 муҳорибаи унвонӣ ғолиб шудааст ва ӯ ягона чемпиони вазни сабуке ҳаст ки дар 5 муҳорибаи унвонии худ 4 финиш дорад. Оливера бо тариқи усул, Волкановский реванш бо тариқи нокаути техникӣ, Порье бо тариқи усул ва Моикано бо тариқи усул. Ислам аз 9 ғалабаи охири худ 8-ро фавран ба даст овардааст. ва акнун савол ба шумо дӯстон, ба фикри шумо ки беҳтарин ҷангвари вазни сабук дар таърих аст, Ислам ё ин ки Ҳабиб? метавонед фикрҳои худро нависед. тобови ҷангвари вазни 61 кг UFC Умар Нурмагомедов баъди мағлубият дар муҳориба зидди Мераб Дувалишвили аввалин фикрҳои худро баён кард. ягон баҳона нест. иншааллоҳ ман чемпион мешавам. боқимондааш муҳим нест. шукри Аллоҳ дар ҳама ҳолат. ман ин муҳорибаро бойдодагӣ намешуморам, ҳатто агар ки тамоми ҷаҳон бо ман розӣ набошад. осебҳои худро барқарор мекунам ва боз ба тамринҳо бармегардам, иншааллоҳ, навиштааст Нурмагомедов. ва амакбачаи Умар, чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Ҳабиб Нурмагомедов оиди баромади Умар ва оиди баромади Ислам фикрҳои худро баён кард. дирӯз шаби вазнин буд, чӣ гуне ки ман интизор будам. Ислам Махачев боз як маротибаи дигар исбот кард ки айни замон ӯ беҳтарин дар ҷаҳон аст ва ман барои ӯ, барои роҳи тай кардаи ӯ дар ин варзиш хеле шодам. дар тамоми таърихи муҳорибаҳои омехта кам ҷангварон ин корҳоро карданд. корро идома додан гир бародари ман. ин ҳоло охир нест. Умар Нурмагомедов, саратро бардор додар. ту дирӯз нишон додӣ ки яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳонӣ. айни замон мо дорем чизҳое ки бояд дар болояшон кор кунем. иштибоҳҳои худро ислоҳ мекунем ва барои пойгаи унвонӣ бармегардем, навиштааст Нурмагомедов. ва дӯстон, бояд гуфт ки чемпион Мераб Дувалишвили баромади хеле хуб нишон дод ва ӯ боз як маротибаи дигар исбот кард ки таҷриба ва тобоварӣ нақши калонро мебозанд. Мераб пеш аз муҳорибаи худ зидди Умар, муҳорибаи дӯст ва ҳамдастааш Муин Ғафуровро тамошо карда аз ғолибияти ӯ хеле шод шуд. Beautiful. Wow. In this fourth UFC appearance, seemingly good enough to cash as a plus 455 underdog. The all-important scorecards on the other side. ҳамчунин Мераб дар поёни аксҳои Муин чунин суханҳо навишт. ман хеле шодам барои ту, бародари ман Муин. Муин низ дӯсти худро барои ҳимояи камарбанд табрик карда навишт ки Мераб Дувалишвили ҳоло ҳам чемпион. оиди Муин бошад дӯстон, пас бояд гуфт ки Муин дар ҳақиқат баромади олиҷаноб нишон дод. зидди рақиби бебохт, иштирокчии олимпӣ, чемпиони ҷаҳон оид ба гӯштини озод. Муин ӯро дар ҳама мавқеъ зад, ҳам дар замин ва ҳам дар стойка. ва яке аз журналист ва комментаторҳои хориҷӣ оиди Муин чунин суханҳо навишт.
эҳтироми худро ба Муин Ғафуров расонед. Ӯ муҳорибаи беҳтарин дар карьераи худ гузаронид, то ин ки Риня Накамураро аз рӯйхати бебохтҳо xorij кунад. Ҳозир Ғафуров ду ғалабаи пайдарҳам дорад ва чунин ба назар мерасад, ки ӯ дар UFC ҷои худро пайдо кард, навиштааст ин журналист. Ва дӯстон, дар ҳақиқат рақиби Муин хеле сахт буд ва дар ин турнир Муин яке аз калонтарин андердогҳо буд, лекин ӯ апсет карда ҳамаро ҳайрон кард ва мо ба ӯ танҳо муваффақият орзумандем ва албатта ки бозгашти ӯро интизор хоҳем шуд. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.